Дигар нафар савол додааст: бародари азиз домло, паямбармон чанд фарзанд доштанд? Хоҳаро, модарои азиз, ман аз ҳамаи шумо, ҳамчун як фарзанди шумо, ҳамчун як бародари шумо хоҳиш мекунам, шумо ҳаракат кунед, ки ҳаёти паямбара аз рӯи китобҳо хонед. Шумо хоҳед, ки агар паямбара бо тариқи лозиму даркор шиносен, аз таваллудуш то вафотуш бояд ки шумо китоб хонед. Вақте шумо мехонед ҳаёти ӯра, баъд дар ҷону ҷигари шумо ин паямбари нозанин ҷой мегирад. Аку имрӯз агар ман гӯям, айбай барои мусалмон, ки надонад, ки паямбармон чанд фарзанд дорад. Вале имрӯз дидем, ки тамоми гӯштингирҳоро медонанд, тамоми боксёрҳоро медонем, тамоми ҷанговарҳои, мисол, ҳамун МММ ҳаст ё UFC ҳаст, ё мақсад кадомиш набошад, медонем. Футболистҳоро, чандин командаҳое, ки дар Англия ҳаст, дар Франсия ҳаст, мисол, дар Италия ҳаст, ҳатто номҳои ҳамун, гӯем, футболисту номҳои командаро медонем. Яъне бисёре аз чизҳоеро мо шумо имрӯз ҳифз кардем. Майлаш, бигзор маълумот барои касе зиёдам бошад, ман муқобил нестам. Касе донад, хуб, ба ҷаҳони имрӯза ошно будан, шинос будан нағз. Ин мақсад, бигзор одами мусалмон аз ҳама ҷиҳат огаҳӣ дошта бошад. Як кас мара савол кард, ки домло, ҳамин китобҳоеро, ки бигем, аз дастхатҳои Ленин ҳаст, мо бихонем? Бача бисёр бачаи басавод буд. Ман гуфтам: бихон, бигзор бидонад, дар гирди ҳамун Ленин ҳам донад, ки аст Ленин, дар гирди Сталин ҳам бигзор донад, дар гирди Маркс, Энгелс ҳам бигзор бидонад. Ин донистан, ин маълумот доштан, ин бисёр, бародарои азиз, хеле ва хеле, мақсад, барои мо шумо муфидай, бениҳояти бениҳоят хубай. Барои чӣ донишмандо мегӯянд: ба доноён даме арзад ҷаҳоне, наярзад садсари нодон ба ноне? Ба одами доно як лаҳза нишастан арзиши дунёро дорад, лекин ба одами нодона, мегӯяд, садташа ҷамъ кун, арзиши як нони як сомонаро надорад. Вале бисёр аз маҳфилҳое, ки мо мерем, аз ҳамаи ҳамин одамо мепурсанд: мақсад, ҳамин Маркс кӣ буд, ҳамин Энгелс кӣ буд? Бинед, аз бисёрем чизҳо мепурсанд. Агар мо донему, имрӯз бачаҳои мо каку дар мактабҳои бисёр хондисанд, аз инҳо вақте суол мумкинанд, ҷавоб гӯем, медонем, ки мо якбора дар онҳо бо, яъне, муҳаббати дину имона ҳатто ҷо мекунем, ки бин, мегӯяд, домро бо зами он ки оята медонад, ҳадиса медонад, мақсад, қиссаи саҳобаро медонад, бо ба ҷаҳони имрӯза ҳам ошно, маълумот дорад. Аз ин лиҳоз бародари моро савол кардааст, ки ана паямбар чанд фарзанд дорад. Ман дар як сартарошхона будум. Баъд як бачаак омад, барамда шишт, навбат да будем. Баъд бачаака манам хел аҳволпурсӣ кардам, ҷои хонданшам пурсидам. Баъд гуфтум, ки ҳамин ана чанд элементҳои химиявӣ ҳаст? Дарҳол ҷавоб гуфтанд. Гуфтум: ҳамин Менделеев худаш миллаташ чияй? Дарҳол ҷавоб гуфт. Баъд аз он аз ин додармон пурсидум, ки Исҳоқ Нютон гуфтагӣ мо хонда будем, ҳамин Нютона миллаташ чияй? Вайам ҷавоб дод, бачаи донишманд будай. Баъд гуфтум: як саволи дигар метум, ҳамин паямбармон чанд фарзанд дошт? Ки дигар ҷавоб дода натонист. Ман гуфтум: додари азиз, ман дар ин илме, ки ту гирифтӣ, ман тарафдорам. Манам ҳамин одамои ҳамин донишманду мехондагиро эҳтиром мекунам, дӯст медорам, лекин бин, ту намедонӣ, ки паямбармон чанд фарзанд дошт, паямбармон чанд сол умр дид, намедонад. Яъне Гӯем, муҳим аст, зарур аст барои одами мусалмон, ки як пайғамбаре, ки шафоаткунандаи мо ҳаст, пуштибони мо ҳаст, барои мо ҳамеша оби дида мекард, ҳатто дами охирушда ба «умматӣ, умматӣ, умматӣ» гуфта, ҷона ба ҳақ таслим кард. Мо имрӯз надонем, ки паямбармон чанд сол ҳаёт дид, паямбармон чӣ гуна ҳаёт гузаронид ва чанд фарзанд дорад паямбармон. Бародарои азиз, ҳафт фарзанд дошт. Бачаакош ана Қосим буданд, Тоҳир буданд, Иброҳим буданд. Сета бача доштанд, чор духтар доштанд, ҳамагӣ ҳафт фарзанд буд. Духтаракош Фотима буд, Руқая буд, Зайнаб буд, Умми Кулсум буд. Ҳамин шаш фарзанд ҳамаш аз ҳазрати Хадиҷа буд. Як фарзандшон, Иброҳим, аз Морияи Қибтия буданд.